ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам дар бозори Корвон қарор дорем, дар мағозаи Оиша. духтарако нигоҳ кунед, инам хеле материалҳои серсанги самарқандӣ, материалошон дубайст ки духтаро арӯсаи самарқанд мепӯша. Да ҳама ҷо 5,500 сомона, да иҷа 3800 сомон буда духтарако, бо арзон мешавад. Хай ҳама корҳои дастия духтаро ҳозир светкоша нишон мечиҳам, марҳамат када бинен духтаро. иборо наомадаги сроға бозори Корвон сити, рияди асосии бозор материалои обтоби материал арӯсӣ мешавад. мағозаи 58. ман рақамҳои савдогара мемонам, маълумоти бештарро низ ай хачон мегирен духтарако, ира бинен хушрӯгиша ҳама корҳои дастия духтаро 3800 сомон гуфтагиам, бо арзон мекунанд духтаро. бо дигаранша деҷа вибр беҳад бисёрай духтаро. иша бинен куртаи фараҳноз чихе хушрӯакай аҷоибот фасон ирам ҳамихе ручнои работа духтаро. нархошона гуфтем духтаро, бо ватсап шуда нависем, бо муомила мекунан. доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон доранд духтарако. нир ҳозир светкоша нишон метиҳам. амия ё дигарай дигара и дигар дизайн буда духтарако, ира бинен фасон араб гул фарзона буда чихзе ҳам хеле духтарако, бори новинка иам ҳам хеле ручнои работа аҷоибот хушрӯвак духтарако. дидем духтарако, иша бинен фасон иша ҳам пардора ҳам украшения хеле ручнои работа дорад духтарако. нархи ё чанд бошад? 1700 сомон бо арзон мешавад. алманали якум сорта духтарако, дубайские. ино ҳамаш заводское духтарако. диден маълумоти бештарро низ ай ватсап мегирен.